футбол қувваеро дорад ки дар як миҷа задан ҳаёти футболбозонро иваз мекунад. дар ин бора бозингарон низ хуб медонанд. барои баъзеҳо футбол бо хушҳолӣ анҷом ёфту, барои бархе дигар бошад бо нохушие. имрӯз мо футболбозонеро ба шумо мегӯем ки ҳаёташон ба таври ғайричашмдош бо нохушӣ иваз шудааст. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз Серхио Агуэро оғоз мекунем. баъди гузариши 10 сол Агуэро ба дастае ки он ҷо ҳамчун легенда гашта буд хайру хуш кард. албатта ӯ намехост тарки дастаи дӯстдоштаашро кунад, вале хоҳиши бозӣ бо дӯсти беҳтаринаш Месси дар Барса ӯро ба ин роҳ бурд. Барселона гузаришро бо камёбӣ ҷамъбаст кард ва бояд Мессиу Агуэро баъди ба даст овардани Копа Америка бори нахуст дар як даста бозӣ мекарданд. ана баъд бошад ҳолат тағйир ёфт. Барселона эълон кард ки Месси бо сабаби мушкилоти иқтисодӣ тарки даста мекунад. ин бадтарин хабар барои Агуэро дар Барселона гашт. рӯзи 3 октябри соли 2021, 7 рӯз баъд аз задани гол дар Эл Классико, Агуэро муқобили Алавес ҳам ба майдон баромад, вале он ҷо ҳатто як қисм ҳам бозӣ накард. ӯ қафаси синаашро медошту дар дақиқаи 41 маҷбуран иваз карда шуд. ба назар ин ҳолат оддӣ менамуд, вале баъдан маълум шуд ки Агуэро бо дилаш мушкилӣ пайдо кардааст. ин ҳодиса Агуэроро маҷбур кард ки моҳи декабри соли 2021 тарки футбол кунад. ин бозингар бо ҳунари зебои худ дар соли охираш дар Лигаи Чемпионҳо ва Копа Америка аз худ дараки калон дода буд. Агуэро бо ҳадафҳои калон ва оғози саҳифаи нав ба Барселона рафт, вале октябри соли 2021 ҳаёти ӯ то ҷое тағйир ёфт ки ӯ маҷбуран қарори мушкилеро қабул кард. нафари баъдӣ ба ин ҳолат монанд Фабриц Муамба мебошад. ин ҳолат қариб 10 сол пеш аз Агуэро рух дода буд. Муамба дастпарвари Академияи Арсенал мебошад. ӯ ба дастаи асосӣ соли 2005 шомил шуда буд, вале вақти ками бозиро мегирифт. баъдан ҳамчун иҷора ба Бирмингем Сити соли 2006 рафта, ҳамон сол шартномаи пурра низ бо ин даста имзо кард. аз ҳайати Бирмингем дастаи дигар Болтон Вондерерс ӯро ба доми худ гирифт. ана ҳамон вақт Муамба ҳунари худро ба хубӣ кушода нишон медод. соли 2010 дар синни 22 солагӣ ӯ ҷоизаи беҳтарин бозингари Болтонро соҳиб шуд. Муамба ҷавони ояндадор менамуд, вале ҳамаи ин рӯзи 17 марти соли 2012 тағйир ёфт, рӯзе ки Фабрис Муамба вафот кард. ин бозии ҷоми Англия байни Болтон ва Тоттенхем буд ки дар нимаи аввали бозӣ Муамба ногаҳон ба замин афтид. духтурон дарҳол ба кӯмакаш рафтанд ва аз байни мухлисон кардиологе ҳам барои кӯмак шитофта буд, аммо Муамба ҳаракате намекард. ӯро дарҳол ба наздиктарин бемористон ирсол карданд ва бозӣ боздошта шуд. Муамба дубора нафаскаширо оғоз кард ва духтури даста изҳорот додааст ки дили бозингар 1 соат ва 18 дақиқа аз кор боз монда будааст, яъне ки Муамба 78 дақиқа сода карда гӯем мурда буд. 5 моҳ баъди ин ҳодиса Муамба ба корномаи футболии худ хотима бахшид. ин ситораи ояндадор дар Премер-лигаи Англия ҳамон рӯз 17 марти соли 2012 тағйироти ҷиддиеро дар ҳаёташ гузаронид. ана Абдулҳақ Нурӣ бошад, хело ҷавон буд ки ҳаёти хешро дар як рӯз дигаргун дидааст. ӯ ба футбол дар синни 8 солагӣ қадам монда буд ва дар Академияи Аякс бозӣ мекард. соли 2015 дар синни 18 солагӣ Нурӣ ба дастаи аввал пайваст ва барои пайдо кардани мавқеъ талош мекард. аммо 8 декабри соли 2017 дар бозии дӯстона байни Аякс ва Вердер Нурӣ ногаҳон ба замин афтод. монанди Агуэро ӯ бо дилаш мушкилӣ пайдо кард, вале ҳолати Нурӣ бадтар буд. ӯ баъзе кӯмакро дар майдон гирифт ва баъдан ба бемористон интиқол шуд. 5 рӯз баъд маълум шуд ки Нурӣ дар он ҳолат ба мағзи сари худ ҳам зарар расонидааст. ӯ дар кома то моҳи августи соли 2018 буду дар бемористон то моҳи марти соли 2020 бистарӣ буд. Аякс ба оилаи ӯ ҳамагӣ 7.8 миллион евро доду харҷи доруҳояшро ба дош гирифта рақами 34 ки аз Нурӣ буд аз истифода баровард. Нурӣ танҳо 20 сол дошту орзуҳои калонро дар дил нигоҳ медошт. дӯстон, боз кадом ҳолатҳоеро медонед ки барои бозингарон ҳолатҳои ба ҳаёташон таъсирдошта рух дода бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва мунтазири наворҳои ҷадид бимонед.